дар ноҳияи дӯстӣ нақшаи даъвати баҳории навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон 100% иҷро гардид. масъулини чорабинӣ ин муждаро зимни як ҳамоиши бошукӯҳи сиёсӣ фарҳангӣ эълон карданд, ки бо иштироки васеъи сокинон баргузор шуд. бо мақсади арҷгузорӣ ба ҷавононе ки ихтиёран ба хизмати ҳарбӣ мераванд, дар маркази ноҳияи дӯстӣ роҳпаймоии идона доир гардид. дар ин роҳпаймоӣ навдаъватшавандагон, намояндагони мақомоти маҳаллӣ, волидайни сарбозон ва фаъолони ҷомеа ширкат варзиданд. дар назди қасри фарҳанги ноҳия маросими бошукӯҳи гусели ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ баргузор шуд. тавре ки комиссари ҳарбии ноҳия хабар дод, нақшаи даъвати баҳорӣ пурра иҷро гардид ва ҷавонон бо хоҳиши худ ба комиссариат ҳозир шуданд. гуфта мешавад, ки солҳои охир ноҳияи дӯстӣ дар иҷрои нақшаи даъват пешсаф буда, аксари ҷавонон бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва омодагӣ ба хизмати ҳарбӣ мераванд. дар ин чорабинӣ роҳбарияти ноҳия суханронӣ намуда, аз ҷасорат ва ҳисси баланди ватандӯстии ҷавонон ситоиш кард. ӯ таъкид намуд, ки хизмати ҳарбӣ на танҳо қарзи шаҳрвандӣ, балки мактаби мардонагӣ ва ифтихори ҳар як ҷавони кишвар мебошад. ҳамчунин изҳори қаноатмандӣ шуд, ки солҳои охир шумораи ихтиёриён афзоиш ёфта, ҷавонон бо ҳисси масъулият ба хизмати ватан ҳозир мешаванд. ман тасмим гирифтам, ки дар даъвати баҳорӣ бо хоҳиши худ ба хизмати ватан модар ҳозир шавам. хизмат ба ватан ин худ як мактаби мардонагист. аз ҷавонон эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки ба хизмати ватану модар ҳозир шаванд ва хизмат ба ватанро мо сарбаландона иҷро намуда ба назди падару модар баргардем. бояд гуфт, ки яке аз омилҳои муҳими омодагии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ ин гузаронидани курсҳои махсуси омодагии ҳарбӣ ва касбӣ мебошад. тибқи иттилоъ имсол дар ноҳия беш аз 110 навдаъватшаванда пас аз хатми курсҳои кӯтоҳмуддат соҳиби шаҳодатномаи ронандагӣ гардиданд, ки ба онҳо дар иҷрои вазифаҳои ҳарбӣ кӯмак хоҳад расонд. дар раванди даъвати баҳории кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳия аксияи ҳизбии сарбози ихтиёриро баргузор намуд. дар доираи ин аксия навдаъватшавандагон бо шаҳодатномаи сарбози ихтиёрии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон қадрдонӣ шуданд, ки ин нишонаи дастгирии маънавии ҷавонон мебошад. ҳузури волидайни сарбозон дар ин чорабинӣ ранги хоса бахшид ва онҳо бо самимият иброз доштанд, ки фарзандонашон бо ихтиёр барои ҳифзи марзу буми кишвар мераванд. бо мақсади баланд бардоштани рӯҳияи ҷавонон ва иштирокдорон, пас аз қисмати расмӣ барномаи фарҳангӣ бо суруду таронаҳои ватандӯстона баргузор гардид. барномаи консертӣ, ки бо иштироки ҳунармандони маҳаллӣ ва дастаҳои ҳунарии ноҳия баргузор шуд, ба чорабинӣ шукӯҳи хоса бахшид. дар поёни маросими гусел ҷавонони даъватшуда бо ҳисси баланди масъулият ва садоқат ба ватан сафарбар гардиданд. ин чорабинӣ нишон дод, ки ҷавонони ноҳияи дӯстӣ омодаанд дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмат намоянд ва бо ҷонфидоӣ аз марзу буми кишвар ҳимоя кунанд. манучер ҳасанзода, абдуқаҳҳор одина, намозали эргаш, ахбор аз ноҳияи дӯстӣ.